боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ. Якум роҳи хона ба анамон оромгоҳ аст, дуюм роҳ ба анам инҷа. Пушти ҳамин заправкада хона имрӯза аст. Роҳи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Кӯлоб ва дар ин тараф бошад масҷиди Ҳоҷи Мирзо, чорроҳаи Хокобод. Мана заправкаи Кӯлоб Нафтарашон. Макон беҳад макони хуб аст. Ду роҳи мошингард, ҳардушон 50 метрӣ ба хона аст. Неми хел мерем, хона имрӯза мешавад. Ба ҳазур бишнем тамошо кунем хонара. Хонаи зур хонатон. Омадем бо ҳамин роҳ, ҳамагӣ 50 метр баъд хона имрӯза мешавад. Мана оромгоҳи ки ҳаст дар шаҳри Кӯлоб поёни Гулбоғ ва хонаи ана ҳамин рӯзаи мо. Мана ҳамин аст. Немхел маҳкам кардагӣ омадагӣ аст. Боз роҳи мошингард ба ин тараф ҳам дорад. Дута роҳи мошингард дорад. Мактаб шояд 200 метр, 250 метр дуртар бошад. Дохил мешем ба хона. Дарвозаи асосияш хеле ҳам як дарвозаи хуб аст. Имрӯзаи мо мана масоат 12 сотиқ. Дар дохил седархона аст, долон, ҳамому ҳоҷатхона. Ва боз дар ин тараф мана аст хона, ошхона, ҳавзи об кардагианд, анҷомхона аст. Хона бо ошхона дар он тараф. Дар он тарафаш бошад дута оғил аст, каҳдону ҳезумхона. Ман як чакдон унҷа мондагианд. Гараж аст барои гузоштани нақлиёт ва дар ин тараф бошад аловхона бигем мешавад, чакдонхона яъне бигем мешавад. Хулас, макон беҳад макони хуб аст. Аввал аз хонаҳо шурӯъ мекунем ва баъдан иёра баротон нишон медиҳем. Пеш аз даромадани хонаҳо дар инҷа навес гирифтагӣ аст. Мана кат ҳаст, тирезаҳо пластикии хуб, дари хона ҳам дари нағз аст. Дохил мешем. Мана полҳо ҳамашон ламинат гирифтагӣ бачо, ҳамаи поло қолинои хуб дорад. Мана абоиҳои нағз гирифтагӣ аст. Қандил яъне люстраҳо дорад. Мана ҳамин аст. Дар инҷа мешавад як хона, ду хона, се хона боз дар дохилаш ҳаст. Ҳамому ҳоҷатхона. Кондитсионер дорад. Таъмираш ана ҳамин гуна аст. Ҳаст дуюм хона. Боз телевизор ҳам дорад. Дар инҷа ҷайвон аст. Ва гуфтем ки дорад ҳамому ҳоҷатхона. Мана ҳамин. Боз як термикси дигар ҳам будааст. Сеюм хона. Ду хонаи дигар дар берун аст. Барои шумо меравем нишон медиҳем. Аз ҳамин хонаҳо баромадем. Мана омадем, дар инҷа ҳаст якта хона. Мана бинед, ин хона аст. Дидед? Таъмиршо таъмири миёна. Ҳаст ҳамон. Боз термикс ҳам дорад. Стирални машина. Фаромӯш накунед ки нархе ки мемонам бо тамоми чизи чорааш аст. Инҷа ҳавз аст барои захираи об. Хулас дар инҷа ҳаст анҷомхона. Дар инҷа ҳаст ошхона бо хона. Марҳамат. Дар инҷа ошхона аст. Мана ин қадар ошхона меояд ва инаш бошад хона. Бачо, ба чизи чораш нарха мегум, чизи чораш ҳам хела чизай масоатшам бениҳоят калон наметонен ки бигирен 3 оила озод ҷо бигирен. Баъд наршан мегум буфоратон бе чизи чораш бихарен, не ки ба чизи чораш бо вигиднай ҳаматон дай. Ин тараф мерам. Бародаро, мана пушти хона нами қадар бо ҷои холӣ дорад. Аз ҳамада муҳим обравои нағз дора бачаҳо. Нигоҳ кунед. Ҳама ҷода кардагиам барои об рафтан ки мисол ягон ҷо нам нагирад. Хуб, каҳдон аст. То анаму даҳанша битком каҳ дорад бародар. 4 телешка, 5 телешка. Дар инҷа аст эзумхона, оғил аст. Боз нигоҳ кунед. Як оғили дигар дорад дар дохилиш. Молкен беҳад вигид натон меғалта. Дар инҷа бошад бо як ҳоҷатхонаи дигар дорад. Хуб, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ. Масоат ҳамагӣ 12 сотиқ. Замини назди ҳавлигӣ бо чунин иншоотҳо хитон дидем бародарои гиромӣ. Бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад хонаи ана ҳамин рӯза 470 000 сомонӣ. 470 000 сомонӣ 3 оила биен ҷо мешин. Агар бе чизи чора бигем ачо 450 000 сомон. Сарпарасти наворҳои мо дӯстони гиромӣ, оби энергетикӣ Nitro Max мебошад. ҳамкории мо бениҳоят хуб аст. Шумо ҳам чачед. маззаи нотакрор дорад.